салом дӯстон, пешакӣ гуфта будам ки барои тобистон чипс ва коларо омода кунед, чунки мавсими нави сериали гузариши Мбаппе ба Реал Мадрид хоҳад буд. Мо ин мавзӯъро таҳлил кардем, сарчашмаҳои гуногунро хондем. Дар охири видео ин хабар пурра пешниҳод мешавад. Ҳоло ҳаминро гуфтанием ки дастаи Реал омода будааст барои Мбаппе 250 миллион евро пардохт карда ӯро ҳамин тобистон ба сафи худ ҷалб кунад. Лайки қиматбоҳи худро гузоред, мо ба пешниҳоди ҳамаи хабарҳо оғоз мекунем. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ дар истироҳат аст, аммо мухлисон набояд зиқ шаванд, зеро айни ҳол чемпионати Аврупо байни ҷавонон рафта истодааст. Португалия баъди мағлубияти сенсатсионӣ аз Грузия қувваи худро бо Нидерландия месанҷад. Украина баъди ғалаба бар Хорватия бояд Руминияро низ шикаст диҳад, Испания бошад бо Хорватия во мехӯрад ки ба онҳо хол лозим аст барои баромадан ба плей-офф. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд? Тамошои рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати Якикс бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Сезар Аспиликуэта ба дастаи Интер меравад. Дастаи шаҳри Милан бо ин футболбози испанӣ шаҳрномаи 2 соларо имзо хоҳад кард. Аспиам ба ин гузариш розигии худро додааст. Акнун сухани охиринро бояд дастаи Челси гӯяд. Дар Интер бовар доранд ки лондониҳо ба ин трансфер розигиашонро хоҳанд дод. Ба ҳамаи бозингарони Челси дар утоқи либосивазкунӣ ҷонес, он ҷо аз зиёд будани шумораи футболбозон барои по мондан ҷой ёфтан мушкил аст. Чандин футболбозони Челси бояд бираванд. Аспиликуэта яке аз аввалинҳо хоҳад буд. Сезар бо Челси то соли 2024 шаҳрномаи ҳамкорӣ дорад, аммо лондониҳо омода ҳастанд ки ин қарордодро қатъ кунанду ба футболбози испанӣ иҷоза бидиҳанд то ӯ аз Челси равад. Аслан ин қарори дурустам хоҳад буд. Охирон одам дар Челси бигзор света хомӯш карда барояд. Ба Челси чеҳраҳои нав лозим астанд. Шояд дарҳол лондониҳо ба сатҳи қаблӣ барнамегарданд, вале бо зурӣ нигоҳ доштани бозингарони кӯҳнаи даста роҳи ҳалли масъала нест. Онҳо натиҷа нишон намедиҳанд. Аспи, Канте ва Ковачич бар ин бозингарон маоши баланд доштанд, аммо дуде аз онҳо нест. Бояд Аспиликуэта ҳам дар ҳамин равзанаи трансферӣ биравад. Френки де Йонг метавонад дар дастаи Бавария карьераи худро идома бидиҳад. Айни замон дар шаҳри Мюнхен шахсони алоҳида истода интизори он ҳастанд ки мавзӯи гузариши Илкай Гюндаган ба дастаи Барселона бо чӣ анҷом ёбад. Агар футболбози турктабор ба пуррагӣ футболбози дастаи каталонӣ шавад, пас мюнхениҳо бо пешниҳодҳои худ дари Френки де Йонгро так-так хоҳанд кард. Футболбози хатти нимҳимоя дар сурати омадани Илкай метавонад вақти ками бозиро пайдо кунад. Ҳамин чизро дастаи Бавария мехоҳад истифода карда де Йонгро бозингари худ намояд. Сармураббии дастаи Бавария Томас Тухел мухлиси бозии нимҳиматгари нидерландӣ мебошад ва мехоҳад ҳамин тобистон Бавария ӯро бихарад. ӯ аллакай ба роҳбарияти дастаи шаҳри Мюнхен гуфтааст ки ба мавзӯи овардани Френки ҷиддӣ машғул шаванд, чун ӯ ба Тухел барои мавсими навбатӣ лозим аст. Маълум нест ки худи де Йонг хоҳиши рафтан аз Барсаро дорад ё ин ки не. Аз он чизе ки мо тобистони соли гузашта дидем, ин футболбоз Барсаро дӯст медорад. Шумо шоҳид будед ки ӯ аз гузариш ба МЮ даст кашид. Ҳамчунин Френки де Йонг яке аз бозингарони беҳтарини хатти нимҳимояи дастаи Барса мебошад. Гавӣ бо ҷавонӣ ва агрессияи худ айни ҳол маълум аст, аммо ҳамеша ин ҷавонӣ ва шиддати бузург ба ӯ кӯмак намекунад. Педри осеб гирифта моҳҳо тавбат мегирад. Гюндаган нафари нав дар Барселона хоҳад буд. ӯ худро чӣ гуна нишон медиҳад ҳоло номаълум, аммо де Йонг бошад аллакай собит кард ки метавонад дар тамоми рафти мавсим дар сатҳи баланд бозӣ кунад. Иҷрокунандаи нақши одаманкабут яъне Человек-паук Том Холланд ба ҳамлагарони дастаи шаҳри Лондон яъне Тоттенхем тавсияҳои хуб додааст. худи ин ҳунарпеша мухлиси дастаи Тоттенхем аст. Том аввал дар бораи Харри Кейн ибрози андеша карда чунин гуфт: ба Реал Мадрид гузар, ту дар он ҷо беҳтарин бозингари ҷаҳон хоҳӣ шуд. Боварӣ дорам ки ту ба ин натиҷа мерасӣ ва арзанда ҳастӣ. Баъдан актёр дар бораи Сон ҳам гуфт: Сон футболбози дӯстдоштатарини ман аст. Сон ҳам бояд бо Кейн ба Реал равад. Ҳарду ба Мадрид равед ва Лигаи Чемпионҳоро ба даст оред. Илтимос. Иҷрокунандаи нақши Человек-паук ин суханҳоро бо ханда дар лабон гуфт, аммо агар мо ба онҳо чуқур назар кунем, гапи ӯ ҷо дорад. Кейн бо чунин маҳорати худ агар беҷоиза монад, ин яке аз ноадолатҳои асосии футбол хоҳад буд. Сон ҳам арзанда аст то дар дастаи топ бошад. Дар Тоттенхем ин ду нафар ба ҳеҷ чиз намерасанд. Бо овардани сармураббии нав ҳеҷ чиз иваз намешавад. Барои гирифтани ҷоиза беҳтарин роҳ ва ягона роҳ ин гурехтан аз Тоттенхем мебошад. Ин аллакай собитшуда аст. Кайл Вокеру дигарон гапи маро таздиқ мекунанд.
ҳолати Мбаппе айни замон чунин аст. Ӯ намехоҳад то соли 2025 шартномааш тамдид шавад, вале омода аст ки то охири мавсими навбатӣ шарафи дастаи шаҳри Парижро ҳимоя кунад. Агар ӯ биравад, пас бояд маблағе ки шайхон барои соли 2024 ба ӯ ваъда доданд, ҳадди ақал як қисмашро ба ӯ бидиҳанд. Чун ӯ мехоҳад як мавсими дигар дар Париж бошад, вале даста пофишорӣ карда ӯро ҳамин тобистон фурӯхта нест. Килиан пули шартномаи худро талаб мекунад. Агар дастаи шаҳри Париж розӣ нашавад, пас Мбаппе аз рафтан даст кашида то анҷоми шартномааш, яъне то тобистони соли 2024 дар ҳайати парижиё бозӣ хоҳад кард. Шайхони қатарӣ мехоҳанд ки қарордоди футболбози фаронсавиро тамдид кунанду боз кӯшиш намоянд ки ин ҳамлагарро дар сафи дастаи худ нигоҳ доранд. Реал бошад мехоҳад акнун ҳамин тобистон ин масъаларо ҳал намояд. Перес намехоҳад то мисли соли қабл ба ваъдаҳои дурӯғӣ зор шавад. Барои ҳамин Флорентина қаблан гуфт ки мо дигар бозингар намехарем ва аммо ин танҳо як дифоъ аз гапҳои беҳуда дар сурати наомадани Мбаппе аст. Хулоси калон, Флорентина Перес айни замон дар дастони худ 200 миллион евро дорад ки онҳоро барои харидории Мбаппе сарф кардан омода аст. Он 250 миллионе ки мегӯянд, он ҳам дуруст аст, вале 50 миллион бонус танҳо дар як сурат дода мешавад. Агар дар ҳайати Реал Мадрид ҳамлагари фаронсавӣ тавонад ки ҷоизаи туби тиллоро ба даст дорад, пас Реал 50 миллион евроро ба ПСЖ бонус медиҳад. Бо чунин шартҳо Мбаппе ҳамин тобистон ба Реал Мадрид мегузарад. Айни замон модари Мбаппе бо ПСЖ гуфтушунид карда истодааст. Мақсади ин вохӯриҳо қисман гирифтани пулҳои Мбаппе барои соли 2024 мебошад. Аммо тибқи маълумото ПСЖ ягон дирам ба Мбаппе доданӣ нест. ба ҳамин тамом боридам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.